ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бинандагони азиз, имрӯз ба яке аз саволҳои дӯстон ҷавоб мегардонем. Савол чунин аст: як нафар барои бародараш як маблағи муайянро амонат медиҳад. Сипас мегӯяд хуб мешуд ки ҳамон молро тиҷорат бикун, ҳамчун музораба, ва ҳар фоидае ки аз он мол мешавад байни мову ту 50 ба 50 тақсим мешавад. Ва ин нафари дигар молро гирифта ба шахси сеюм бе огоҳӣ аз соҳиби мол ҳамчун музораба медиҳад. оё ҳамин кори кардааш дуруст аст? яъне маблағро гирифта ба шахси сеюм дар тиҷорати дигар медиҳад ва фоидае ки аз он мебиёяд байни онҳо чӣ гуна тақсим мешавад? Аслан ҳамин кор дуруст аст ё дуруст нест? Хуб, аслан музораба ду нав мешавад: музорабаи мутлақ ва музорабаи муқайяд ва маҳдуд. музорабаи мутлақ озод аст. шахсе ки молро мегирад озод аст дар тасарруфоташ. ҳар коре ки мекунад, ҳамон нафаре ки сармоягузор, яъне раббулмал, соҳиби мол мегӯяд ки инвестор, ҳар коре ки мехоҳӣ ту озод ҳастӣ бо фикри худат дар ҳар тиҷорат истифода бар. ва ҳамчунин ту озод ҳастӣ, агар хоҳӣ ба шахси сеюм додан иҷозат медиҳад. дар ин ҳолат ки озод ҳаст, яъне бо иҷозати соҳиби мол агар шавад, дуруст аст. мувофиқи мазҳаби Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ дуруст аст. аммо фоидаи тақсим чӣ хел мешавад? ҳозир иншоаллоҳ баён мекунем. аммо музорабаи маҳдуд ё муқайяд, чуноне ки гуфтем, соҳиби мол, соҳиби пул шартҳо мегузорад. мегӯяд ки фалон корро мекунӣ ва фалон корро намекунӣ, фалон чизро оварда харида мефурӯшӣ ва фалон борҳоро намехарӣ ва дар он тиҷорат намекунӣ, ё дар фалон шаҳр моли хитоиро бояд ту савдо кунӣ, ё ин ки мегӯяд ки моли Туркия, ё умуман дар як соҳаи муайян маҳдуд мекунад. дар ин ҳолат ҳақ надорад ки, яъне дар музорабаи маҳдуд ҳақ надорад ки вай чӣ кор кунад? ба шахси сеюм диҳад. ва ҳатто дар музорабаи мутлақ, музорабаи озоде ки гуфтем, иҷозат гирифтан аз соҳиби мол мувофиқи мазҳаби Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ, ва ин ҳам аз ҳама осонтарин, аз ҳама сабук гирифтагӣ мазҳаби Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ аст ки мегӯянд ки бо иҷозати соҳиби мол дуруст аст. агар иҷозат диҳад дуруст аст, агар иҷозат надиҳад дуруст нест. аммо мазҳаби шофиӣ бошад, аслан иҷозат намедиҳад. ба шахси сеюм додан соҳиби мол иҷозат додааст ё надодааст, ҳақ надорад ки чӣ кор кунад? ба шахси сеюм молро диҳад. мазҳаби имом Молик бошад, мегӯянд ки агар соҳиби мол иҷозат диҳад дуруст аст, аммо ба фоида гирифтан тамоман шахси миёна буда ҳақ надорад. яъне фоида бо шахси сеюм ва соҳиби мол тақсим карда мешавад. мувофиқи мазҳаби Абу Ҳанифа бошад, чӣ хел тақсим карда мешавад? аввал соҳиби мол фоидаашро мегирад. масалан 50 ба 50 бошад, 50% фоидаро соҳиби мол мегирад ва ҳар фоидае ки боқӣ мондааст байни шахси дуввум ва севум тақсим карда мешавад. яъне шахси дуввум ҳақ надорад ки он фоидае ки аз шахси сеюм гирифтааст 50 ба 50 бо соҳиби мол тақсим кунад. не, ин хел нест. аввал аз фоидаи умумӣ 50%-аш агар 50 ба 50 бошад, соҳиби мол мегирад, боқимонда фоидаро онҳо шахси дуввум ва севум байни ҳам чӣ хеле ки иттифоқ карда бошанд мувофиқи шарташон тақсим мекунанд. хулоса чунин аст: шахси дуввум ба шахси севум пули музорабаро бе иҷозати соҳиби мол дар ягон мазҳаб ҳақ надорад ки ба шахси севум диҳад. бояд иҷозати соҳиби молро гирифтанаш ҳатмӣ аст ва ҳамчунин фоида байни онҳо мувофиқи мазҳаби Абу Ҳанифа аввал ба соҳиби мол дода мешавад ҳаққаш, сипас ҳар фоидае ки боқӣ мемонад байни шахси дуввум ва севум тақсим карда мешавад.